ҳамасола бо мақсади эмин ва беталаф баромадани ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагон дар фасли зимистон аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва неҳодҳои марбутаи соҳа чорабиниҳои гуногуни биотехникӣ гузаронида мешаванд, ки дар он барои ҳайвоноту паррандагон аз қабили хошок, рези гандум, ҷав, шолӣ ва дигар намуди хӯроки чорво дар ҷойҳои сукунати онҳо гузошта мешавад. вобаста ба ин имрӯз дар шаҳри Турсунзода дар соҳили дарёи Қаратоғ аз тарафи шӯъбаи ҳифзи муҳити зист чорабиниҳои биотехникӣ гузаронида шуд, ки зимни он сокинони маҳаллӣ ва кормандони шӯъбаи мазкур фаъолона ширкат намуданд. Дар асоси барқияти телефонии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби боришоти барфи зиёд дар доманакӯҳо норасогии хӯрокаи паррандагон пайдо шуда, паррандаҳои кӯҳӣ маҷбур мешаванд, ки ба нуқтаҳои аҳолинишинӣ наздик биёянд. Аз ин лиҳоз шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода тасмим гирифтааст, ки назоратро аз болои шикори ғайриқонунии паррандагон пурзур намуда ва барои таъмин намудани онҳо бо хӯрокат чораҷӯӣ намуда истодааст ва дар оянда низ дар доманакӯҳо ин корҳо ташкил менамояд. ва имрӯз дар соҳили дарёи Қаратоғ зиёда аз 600 кило гандумҳо пошида шуд. дар оянда низ ин иқдомро идома медиҳем. бояд қайд намуд, ки чорабиниҳои биотехникӣ ин тадбирҳои таъсиррасонии бевосита ба ҳайвоноти шикорӣ ва муҳити сукунати онҳо бо мақсади нигоҳ доштан, танзими саршумор ва таркиби намуди ҳайвоноти шикорӣ дар шароити табиӣ ва сермаҳсул кардани шикоргоҳҳо мебошад. дар ин замина сокинони деҳаи моҳи нави ҷамоати Турсун Тӯйчиф низ тасмим гирифтанд чунин иқдоми некро дар оянда роҳандозӣ намоянд. мана чӣ хел ки дида истодед барфу борони зиёде ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистонамон зиёд шуд, ин температураи минус баррафт. бисёр паррандаҳо гушна ташна монданд, ки худшон озуқа ёфта наметавонанд. ино бояд талофот мебинанд. ҳифзи муҳити зисти мо уже осебдида мешавад. барои ҳамин мо тасмим гирифтем, ки бо ташаббуси шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти Турсунзода зиёда аз 600 кило озуқаворӣ ки гандум майда оварда мо мана лави дарёи саҳрои Қаратоғ чошидем. мо низ ин корҳои некро барои паррандаҳо ки намуранд оянда низ аз ҳисоби хоҷагиҳо, аз ҳисоби халқ идома медиҳем. корҳои биотехникия мо давом медиҳем. бояд тазаккур дод, ки корҳои биотехникӣ ҷиҳати ҳифзи ҳайвонот ва паррандаҳо мин баъд низ аз тарафи шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода роҳандозӣ карда мешавад. дар робита ба ин аз шаҳрвандон низ тақозо карда мешавад дар рӯзҳои сарди фасли зимистон нисбати олами вуҳуш беаҳамиятӣ зоҳир накарда барои муҳофизати ҳайвонот ва паррандагон кӯшиш ба харҷ диҳанд.